дуруд ба меҳмонони саҳифаи ҳазор китоб ва ҳаводорони каломи бадеъ. ба шумо истироҳати хубу болида орзумандем. боз суҳбатамон аз китобу эҳтироми китоб. орзуманди он ҳастем ки доимо бо китоб ҳамнишину бо китоб ҳамсӯҳбат бошед. вақти гули бобуна гулчини ҳикояҳои нависандаи шинохта ва мисли ҳамеша ин ҳикояҳо ба тавре нигошта шудаанд ки аз сатри аввал хонандаро аз пайи худ мебаранд ва кӯчаву хамҳои деҳа ва дунёи аҷибу ғариби ҳаводис, ва он ҳам ҳаводисе ки ба таври хеле рангину зебо нигошта шудаанд ва пайваста дили хонандаро ба такопун меандозанд, зеро анҷоми ҳикояҳо пешгӯишаванда нестанд ва ҳамеша ба рӯё бастабандӣ шудаанд. агар хонанда дар ибтидо анҷоми ҳикояро дунбола кунад, баъд аз мутолиа муддати таассуф мехӯрад ки чунин ҳикояи зебову пуррӯё тамом шуд ва ӯ бояд дигарбора ба дунёи воқеӣ баргардад, ба оламе ки чун дунёи баҳманёр рангину пурҳаводис ва ношинохтаву ҷолиб нест. порчае аз қиссаи фариштамоҳ аз китоби Сармаддеҳ. қиссаи ишқи фариштамоҳ яке аз қиссаҳои марғубтарин ва пуршӯртарини бобои Баҳром мебошад ва аҷиб аст ки вай ин қиссаро ҳар кӣ бихоҳад, дар куҷое бихоҳад ҳикоят намекунад. агар шумо иттифоқон меҳмони сармаддеҳиён гардед, хоҳиши шунидани ин қиссаро дошта бошед, меҳмони бобои Баҳром шавед ва зинҳор то фаро расидани шаб аз ин бора сухане наоғозед. шикебо бошед, таҳаммул кунед. шомгоҳон ки соҳибхона палоси рӯи бонг устурда, шуморо обу зиёфат дода, дастархонро ғундошта, сипас чойи кабуди хушбӯй меорад. сармаддеҳиён аз набототи шифоӣ чой карданро хуш доранд. он гоҳ метавонед бе ҳеҷ хавф аз саргузашти фариштамоҳ ҷӯё шавед. соҳибхона ба фурҷа як пиёла чойро ба назди шумо, пиёлаи дигарро ба назди худ мегузорад. пас он кӯлоҳашро аз сар гирифта паҳлӯи пиёла мегузорад. баъд ба рӯи курпача качпаҳлӯ зада, ба болиштҳои пахтагӣ такя оварда, аз шумо низ айнан ҳамин чизро хоҳиш мекунад. сипас ба қиссагӯӣ мепардозад. китоби навбатие ки дар саҳифаи ҳазор китоб дар бораи он маълумот додем, ин китоби вақти гули бобунаи баҳманёр буд. китоби номбурда аз тариқи муассисаи нашриявии Маориф соли 2019 нашр шудааст. китоб аз 240 саҳифа, яъне 15 ҷузъи чопӣ иборат аст. саҳифаҳои дарунии китоб якранга буда, муқовааш ранга мебошад. китоб бо сифати аъло дар матбаъи ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ганҷ нашриёт бо теъдоди 10,000 нусха чоп шудааст. вақти гули бобуна китоби 23-юм дар силсила китобҳои 30-солагии истиқлолият аст. ин китоб барои онҳое ки мехоҳанд ба эҷодиёти баҳманёр шиносоӣ пайдо кунанд дастури хубест. китобро аз мағозаҳои китоб метавонед дастрас намоед. ин буд маълумоти мухтасар дар бораи китоби вақти гули бобунаи баҳманёр. мухтасари тарҷумаи ҳоли Баҳманёр Аминӣ аз китоби адибони Тоҷикистон. Баҳманёр Аминӣ, Баҳманёр арабзода 15 июли соли 1954 дар деҳаи Ғаззаи шаҳри Панҷакен таваллуд ёфтааст. дабистонро дар ҳамин шаҳр ба итмом расонда, муҳассили бахши арабии факултаи забонҳои шарқии Донишгоҳи давлатии Тоҷикистон бо номи Ленин гаштааст. пас аз хатми донишгоҳ муддате дар Кумитаи кинематографияи ҷумҳурӣ фаъолият бурда, солҳои 1983-1986 дар Либия тарҷумони ҳарбии шӯравӣ будааст. соли 1981 дар ҳафтаномаи маданияти Тоҷикистон ба кор пардохтааст. чанде дар зодгоҳаш машғули фаъолияти эҷодӣ буда, ҳамзамон сардабири рӯзномаи Самандар ва маҷаллаи Дайри Мурғонро ба уҳда доштааст. баъдан бо моҳномаи Садои Шарқ даъват шуда, ҳоло ҷонишини Сармуҳаррир аст. муаллифи китобҳои Ишқи Саёд, Аспи Обӣ, Дуди Ҳасрат, Фариштамоҳ, Сармаддеҳ, китоби якум, Сармаддеҳ Шоҳаншоҳ, Сармаддеҳ китоби дуввум мебошад. баҳманёр дар эҷодиёти қиссаву ҳикоя комёб ва забони осораш соддаву оммафаҳм буда, дар тасвири воқеаҳо, офаридани симои қаҳрамонон ва устухонбандии асар моҳир мебошад.
романи сармадеҳ аз қиссаву ҳикояҳои марбути якдигар фароҳам омада, романи таърихии шоҳаншоҳ бо усули нави нигорандагӣ, ки хоси бархе аз нависандагони навпардози Аврупо ва Амрикои Лотинӣ аст, устухонбандӣ шудааст. ба ин маънӣ мавзӯъу мундариҷа ва мазмуну муҳтавои навиштаҳояш гуногун паҳлӯ буда, тавонистааст рӯзгори мардуми кӯҳистон, урфу одат ва зиндагии эшонро дар ҷараёни таърих бо вусъату сароҳат ва сабку салиқаи нотакроре ба қалам оварад. дар озмуни ҷумҳуриявӣ барои беҳтарин очерку мақолаҳои публитсистӣ чанд бор ғолиб омадааст. идея аз осори адибони Русия, Доғистон, Молдова, Узбекистон, Қазоқистонро аз русӣ ба тоҷикӣ гардондааст. аълочии матбуоти Тоҷикистон, барандаи ҷоизаи бо номи Садриддин Айнӣ, ба медали хизмати шоиста мукофотонида шудааст. аз соли 1998 узви Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон аст. новобаста аз тазодҳои зиндагӣ бо шумо танҳо китоб ҳамнишину ҳамсӯҳбат аст. зеро ягона дӯсте ки шуморо фиреб намедиҳад ва беозор аст, ин китоб мебошад. китоб хонед ва бо мо бошед. пахш намудани тугмачи қайдро фаромӯш накунед. хайр дӯстони азиз, то нашри навбатии саҳифаи 1000 китоб.